салом тамошобинони азиз, дар маслиҳати пагоҳи рӯзии имрӯза мо мавзӯеро интихоб кардаем, ки он ба COVID-19 ва кӯдакон дахл дорад. Барои ба саволҳои худ посух гирифтан, мо дар барномаи имрӯза духтури кӯдакона Нуралиева Гулбаҳор Мақсудиновнаро даъват кардаем. Ташаккури зиёд, ки ба барномаи мо омадед ва даъвати моро пазируфтед. Ташаккур. чӣ тавре мо медонем, бемории коронавирус ин беморие мебошад, ки дар тамоми ҷаҳон паҳн гардидааст. хуб, саволи нахустини мо ин аст, ки оё кӯдакон низ метавонанд ба бемории коронавирус гирифтор шаванд? Ташаккур барои савол. Айни ҳол ин беморӣ давоми 2 сол ҳам бошад, ки дар тамоми дунё паҳн гаштааст ва то айни ҳол дар давраи тадқиқоту муоина қарор дорад. вақте ки дар рӯзҳои аввал, дар давраи аввали паҳншавии ин беморӣ фақат дар калонсолҳо ин симптомҳои беморӣ ва худи беморӣ дарёфт карда шуда буд. дар аввал тамоми дунё фикр мекард, ки ба ин беморӣ кӯдакон гирифтор намешаванд, вале вақти зиёд гузаштааст. давоми ин 2 сол мо муоина карда истодаем ва тадқиқотҳо нишон доданд, ки кӯдакон ҳам ба ин беморӣ гирифтор мешаванд ва гирифтор мешаванд ба ин беморӣ ва айни ҳол ҳам дар муоинаҳои ҳам лабораторӣ, ҳам клиникӣ тасдиқ шудааст, ки кӯдакон метавонанд ин бемориро аз сар гузаронанд ва мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, ки новобаста аз сину сол ба ин беморӣ гирифтор мешаванд. ташаккури зиёд. ва хуб, саволи навбатии мо ин аст, ки ин беморӣ дар кӯдакон чӣ гуна сипарӣ мешавад? беморӣ дар кӯдакон, яъне чӣ хеле ки калонсолҳоям ба ин беморӣ вобаста аз сину сол аст, вобаста аз худи организм, яъне бемориҳои музмине ки дар организм ҳаст, яъне бемории қанд, яъне бемории фишорбаландӣ, бемориҳои музмини роҳҳои пешобарор, бемориҳои системаи марказии асаб ва дар пиронсолон он метавонад вазнинтар гузарад, дар ҷавонон онро метавонанд вобаста аз системаи иммунии худ осонтар гузаронанд, яъне сабуктар, беоризатар гузаронанд. дар кӯдакон ҳам вобаста аст ба сину сол ва ба ҳолати иммунии организм, вобаста аст ба системаи марказии асаб, вобаста аст ба бемориҳои музмини дар организм ҷойдошта ва инчунин сину сол бисёр роли калонро мебозад. кӯдакони то 1 сола вазнинтарам гузаронанд, лекин камтар гирифтор мешаванд. тамошобинони азиз, ин буд маслиҳати пагоҳи рӯзии мо. то барномаҳои оянда саломат бошед.